дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо ду дастае, ки ба онҳо каму дамон боварӣ доштанд, вохӯрданд: Аякс ва Тоттенхем. дастаи амстердамӣ қариб аст, ки муваффақияти соли 1995-ашро такрор кунад, вақте бо Луи ван Гал ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуда буд. чӣ гап мешавад агар Аякс ғолибияташро давом додан гираду ва тавонад на танҳо ба финал барояд ва инчунин дар он давр ғолиби Барселона ё ин ки Ливерпул шавад? биёед камтар фарз мекунем. пеш аз ин видеоро сар кардан ба шумо савол: кадом даста аз ҳама бисёр ғолиби Лигаи Чемпионҳо шудааст ва чанд маротиба? дар комментарӣ нависед. хотиррасон мекунем ки спонсори ин видео компанияи 1xBet аст. дар ин ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро меёбед. ссилкааш дар комментария. инчунин агар бо промокоди TouchFoot регистратсия кунед, барои аввалин пардохтатон 5000 рубл бонус медиҳанд. агар Аякс имсол ғолиби ин турнир шавад, шумораи Кубки Лигаи Чемпионҳояшон 5 то мешавад. охирон маротиба онҳо ин турнири муҳимро дар соли 1995 ғолиб шуда буданд. дар он вақт дастаро Луи ван Гал роҳбарӣ мекард ва он вақт давраи тиллоии Аякс буд. дар даста Ван дер Сар, Де Буре, Зедорф, Фрайкер, Литманен ва инчун Патрик Клюверти 18-сола бозӣ мекард. соли 1996 Аякс қариб буд ки дуюм пайдарпай Кубки Лигаи Чемпионҳоро ғолиб шаванд, вале дар финал аз Ювентус ба пеналти бой дод. дар ин сезон Аякс на танҳо имконияти ғолиб шудани Лигаи Чемпионҳоро дорад, инчунин метавонад чемпиони кишвар ва ғолиби Кубки Голландия шавад. то анҷом расидани чемпионат ҳам Аякс ва ҳам ПСВ 80 холӣ доранд. агар онҳо дар ҳар дуи бозиҳо ғолиб бароянд, чемпион Аякс мешавад, барое ки онҳо бисёртар гол задаанд. дар финали Кубки Голландия бошад, амстердамиҳо зидди Вилен бозӣ мекунанд, ки дар ҷои ҳаштуми чемпионат қарор доранд. худатон мефаҳмед ки дар ин бозӣ фаворит аст. ҳамин тавр Аякс барои требл кардан довталабӣ мекунад. дар футбол кам дастаҳо метавонанд дар як сезон ғолиби 3 ё 4 трофей шаванд. дар айни ҳол аз дастаҳои Аврупо ду маротиба требл танҳо Барселона кардааст, а якборӣ бошад Селтик, ПСВ, Манчестер Юнайтед, Интер, Бавария ва Аякс. бадбахтона аз сезони оянда мо дигар Аяксро бо ин состафаш намебинем. барои ҳамин то вақте имконият ҳаст, ҳаловат баред аз бозиҳояшон. тобистон Амстердамро аниқ Де Йонг тарк мекунад, қувваи асосии Аякс. инчунин пур аз топклубҳо ба Деликт, Ван де Бек, Зиеш ва Нерес ҳавасмандӣ доранд. хулоса Аяксро бозингарони беҳтаринаш тарк мекунанд. барои ҳамин тренер Эрик тен Хаг маҷбур мешавад ки состави нав созад. акнун савол ба миён меояд: баъди фурӯхтани ситораҳои ҷавонаш Аякс ягон трансфери калон мекунад? ҳамаи пулҳои аз трансфер ба даст овардааш Аякс ба трансферҳои нав сарф намекунад. бисёри маблағ ба тараққӣ додани академияҳо ва скаутҳояш сарф мешаванд, а танҳо маблағи мондааш ба трансферҳои нав. трансферҳои калон рух намедиҳанд. ҳатто агар Аякс хоҳад масалан Погба ё ин ки Дибаларо харад, мушкил мешавад онҳоро розӣ кардан, барое ки чемпионати Голландия ба топ 5 беҳтарин лигаҳои Аврупо дохил намешавад. ситораҳои футбол розӣ намешаванд ба Аякс гузаранд, барое ки нархи шартномаи рекламаҳояшон меафтад, мухлисонашон кам мешавад ва инчунин маошашон. Аякс харидани бозингарони ҷавону боистеъдодро давом додан мегирад. аз апрели соли 2019 даста ду бозингари ҷавон харид: Зашинник Пьерри ва Ползашинник Марин. воситаҳои оммаи ахбор инчунин хабар медиҳанд ки Аякс ба Мартин Эдигар ҳавасмандӣ дорад, ба бозингаре ки Флорентино Перес умеди калон дошт. Леонид Слуцкий ба ӯ ёрӣ дод ки бозиҳои беҳтаринашро нишон диҳад дар Витес ва акнун аз сезони оянда метавонад ситораи нави Аякс шавад. боз чӣ гап мешавад агар Аякс ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавад? баъд ин Аякс намунаи ибрат мешавад барои роҳбарияти Тоттенхем. айни ҳол барои тараққӣ додани состав онҳо монанданд, вале голландиҳо изо накашида барои трансферҳои нав пул сарф мекунанд. пеш аз сарф шудани сезон онҳо ду хариди калон карданд, бо Тадиш ва Блинд шартнома бастанд. Тоттенхемро фаҳмида мешавад, онҳо стадиони нав сохтанд бо нархи 1 миллиард фунт стерлинг ва наметавонанд барои трансферҳои нав пули калон ҷудо кунанд. вале футболи ҳозира чунин аст, ки бе трансфер ғолибиятҳои калон намешавад. дар комментарӣ нависед, боз чӣ гап мешавад агар Аякс ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавад? лайк монед агар ин гуна видеоҳо ба шумо маъқул бошад ва албатта дӯстон, фаромӯш накунед дар канал обуна шудана агар инро накарда бошед, то ки аз видеоҳои ояндаи мо қафо намонед. бо шумо буд Мирзоёр Гаиров. хайр.